ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаш тавон мекунем. Квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Кулло ва заминҳои фурӯшам аз шаҳри Душанбе аст дӯстон ки ҳамаш баҳри шумо омода кардем. خب видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариё нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар Акуре мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дорен, метавонед ки сироатош қатъи маълумотош дар номери имо WhatsApp рой кунен. мо дар видеои оянда реклама мекунем. خب курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилиса кунем. мо бошад навора сар мекунем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи Сароб. Обшум 10 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардаги тавре ки беҳтарин ремонти замонавӣ ки таъмин аст ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, шифонер, палас, яъне обой, телевизор, кондитсионер, ҳамаи шароитҳои зиндагиш қоидави аст ки фақат медорин зиндагӣ мекунин. гирди хона полни худ маҳкам аст дӯстон, ба подвал ҳам дорад ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳезумхона ҳамаш алделни ҳаста. нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад дӯстон. дар наздикиш мактаб, мағоза чизе ки ба шумо лозим аст дар наздикишон ҳаста ки срочно сум дар кора мега ба ҳамин хотир, яъне ки фурӯш намондиян. об свет ҳамаш бе ягон камбуди дӯстони азиз ҳаста. рақамошро дар поёни видео агар ки ба шумо маъқул бошад метавонед ки занг зада бештар маълумотро гиред. нархаш бо маслиҳат. шумо агар амхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама кардан, дар номери имо WhatsApp рой кунед, реклама мемонем. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи 5 дар пеши Қараболо, яъне ки Қараболои ҳамин ноҳияи 5. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад ки 55 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, ванна, ҳамаш қоидави аддел аст ки ремонти беҳтарини замонави кардаги аст дӯстон ки дару тирӯзаҳоша нав часпондаги ҳастанд ки ҷои беҳтарин дай. дар даруни хона кондитсионер, термис, яъне оби гарму хунук ҳамаш қоидави аст ки дӯстон срочно сум дар кора мега ба ҳамин хотир фурӯш намондиян. нархаш 240 000 сомон, яъне ки боз арзон ва савдои хубам дорад ки 240 000, яъне ки бо арзон мекунанд. ва кадоми шумо агар аз ноҳияи 5 ҳамин квартира дар Акуре бошад, метавонед ки дигар маълумотошро гиред. рақамошон дар поёни видео. марҳамат, занг зада қайтон муомилаи хуб мекунанд дӯстон. занг занед ва лайкотон дар видеонавори монед чӣ хонае ки ба шумо дар Акуре дар комментариё нависед, албатта ки мо ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлгӣ аст дӯстон. хонаи дуошона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Шабкин, деҳаи Фалакон. обшум 18 сотиқ замин аст ки 5 дар хона андохтагӣ аст ки хона коробка аст. хонаи дуошона аст дӯстон ки коробка, яъне ки сохтмонаш нопура аст. подвал, ошхона, ҳоҷатхона ҳамон адделни бо дар инҷам дар дарунаш аст ки хай ремонтша хитон мекунем. бо так шуда ҷои нависи ҷои мошин мондан дорад ки ҷои беҳтарин ки хона проекти замонави нав кардаги ҳастанд. фақат дару тирезаҳои нами хеле шикатур рангу бориш мондаги дӯстон ки худатон мекунед. дар қарибиш мактаб, мағоза ҳамин хел чизо дар коритон ҳаст дӯстон ки худатон далчиша мекунед. фурӯхта мешавад бо нархи $22,000 ки боз арзон ва савдои хубам дорад дар пеши хона кадомитон агар харидори аниқ бошед. рақамошон аст ва WhatsApp дорад ки метавонед дигар маълумотои пурраша аз худашон гирен. марҳамат, занг занед. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ аст дӯстон. чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед ки аз шаҳри Бохтар замин меоем, нашумода вариантҳои хуб замини фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши Ҳоҷи Шариф. 3.5 сотиқ замине ки гирдуш маҳкам аст барои сохтмон, барои хона кардан ҷои мувофиқ аст ки дар инҷа уже давомна одамо зиндагӣ кардаста. дар инҷа замини холи умуман нест, яъне ки ни ака ними заминша фурӯш намонда ки сум дар кора мега ба ҳам хотир 3.5 сотиқа гирдуш маҳкама обсве дар инҷа бе проблем қарибии шаҳр бозор наздик аст. ҳуҷҷатҳои замин 100% мега. нархаш 150 000 сомонӣ мега ки бо савдо ва муомила мекунем мега. сертификат ҳамаш 100%. ба кадоми шумо агар лозим боша рақамошон аст, метавонед бештар маълумотша гиред. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри хурҷанд дар райони шел кабинат амихел маълумот ҳастад. як хонага квартира ҳастад ки дар дуюм ошуна қарор дорад 42 квадрати метра обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис душавои кабина ане ки кондитсионер спални мебел ҳамаи шароитҳои зиндагиш мега полни худ оварда таъмин кардагем ки хона ремонти замонавӣ ҳамаи шароитҳош муҳайё ҳастад. фурӯхта мешавад бо нархи 245 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега фақат одамони харидор бошанд дар наздикиш ҳама чизҳои даркорӣ ҳастад супермаркет магазин мактаб гимназия садик амихел чизҳо яъне ки наздиктар ҳастад. ба кадом бародаре ки аз шаҳри хурҷанд амихел квартира даркор бошад рақамошон дар поини видео ҳастад ки метавонед занг зад бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред марамат занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи истиқлол гуфтагӣ ҳастад. обшим 6 сотиқ замин ҳастад ки дар хонаи времика кардагӣ тайёр ҳастад ки якта калидо дар барош ошхона ҳоҷатхона ҳаммомшон ҳастад ки дӯстон гирди хона маҳкам ҳастад дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад ва свеча полни худ мега гузарондаги ҳастад ки хонара нав кардагӣ ҳастад ки барои зиндагӣ кардан мешавад. 20 дона дига дарахтони мевадиҳандаи навниҳол мега шинон дорем мега соҳибшон хай бо аз худашон дига маълумотша мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад дар назди хона. ба кадоми шумо агар лозим бошад рақамошон ҳастад ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз хоҳиш мекунем лайкоту намонед ва видеонавори моро падилиса кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар регар дар 9 микрорайон гуфтагӣ соҳибшон. духонага квартира ҳастад дар 4 ошона қарор дорад 56 квадрати метра ки обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳамаш проектош ҳастад. дӯстон ки хона коробка ҳастад ки новостройка ремонтча худтон мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега ки хона дар 4 ошонааш қарор дорад. дар наздикиш чизҳои лозимӣ ҳаста мега яъне ки мактаб яъне ки сентрда қариба мега ҳамин лаби раҳ дай. кадом дӯстоне ки агар дар кор бошад ҳамин квартира рақамошон дар поини видео ҳастад ки метавонем бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки хонаи замин ё ки замини холӣ ё ки мошин барои фурӯхтан метавонед дар номари имо ватсап рӯй кунем мо реклама мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пеши таҷик айр гуфтагӣ ҳаст яъне пеши аэропорт. як хонага квартира ҳастад ки дар 4 ошона қарор дорад 30 квадрати метра обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин ҳастад ки доми 5 ошона ҳастад мега дар 4 ош қарор дорад мебел кухни гарнатур термис кондитсионер яъне ки шароитҳои зиндагиш ҳамаша оварда мондагӣ ҳастад фақат медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега дар назди квартира. ба кадом бардороне ки дӯстоне ки агар ҳамин квартира дар кӯш агар ҳамин варианту туғри гирад боз арзон мекунад метавонед ки занг зада бештар маълумотош аз худашон гиред. хона тайёра ягон кор намекунед фақат медорен зиндагӣ мекунед. марамат занг занед бештар маълумотош аз худашон гиред. мегзарем ба наҳум замини фурӯшӣ. наҳум замини фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ дар гулбута аз 7 ахтар гуфтагӣ 4 километр раҳ ҳастад то ҳамин замин ҳастад ки ҷои беҳтарин мега соҳибшон ки 3 сотиқ замини холӣ ҳастад ки гирдуш маҳкам ҳастад. дар инҷа обсвет яъне ки ҳастад ки уже ҳамсояҳо доранд ки шумо агар ки хоҳед хона кунед мисол мегзаронед. нархаш 95 000 сомонӣ ки дӯстон боз саводо ва муомила мекунем мега ҳуҷҷатош 100% ба ягон камон дар наздикиш чизҳои даркорӣ яъне ки бозор ҳама чӣ ҳастад. бисёр бардорон ки аз шаҳри душанбе яъне ки замин мепурсанд нашуна варианти хуросӣ ки ай душанбе замин ёфтан қинай ҳамаш фақат ё ки дом мешаванд ё ки ягон коттедж бардошта яъне ки замини холӣ нестад. агар ҳамин вариант ба шумо агар дар кор бошад рақамошон аст метавонед дигар маълумотша аз худашон гиред. марама мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри кулоб дар райони исмоили сомонӣ гуфтагӣ пеши халебзавод.
یک خانه کوارتیر است که در سیوم اوشونه قرار دارد 54 کвадрати метр. اگر خواهید دو خانه میکنیم. در اینجا ابسوه دارد، آشخانه، حجرتخانه، حمام، بالکن با همه شرایط زندگی تامین است که ремонтش ремонти نو میگه صاحبشون. خانه میگه ремонтش نو کردیم. کانسنر دارد در این خانه، ماشینکا جمع‌شویی اتوماتیک است که خواب دیگه چیزایی که شکاف، مثال ترمیز، همه خیلی چیزا همشه دارد. دوستان در اینجا معلوماتش رو دیگه بسیار همشه خوندن نمیتونم، اگر که با شما لازم باشه خیلی دیگه شختون میگیرن. فروخته میشد با نرخ 200,000 سومونی که باز ارزان و سودای خوب میکنه میگه صاحبشون. با کدام شما اگر همین خیلی کوارتیر لازم باشه که واریانتش با شما توغری گیرد، رقمشون در پایین ویدیو است که میتونین زنگ زده قلچور مصرف کرده ارزان کرده خرید. دوستان مرحمت. شما اگر برادران خواهش میکنم که یک بار دیگه تکرار شود، اگر لایکتون نمونید، اگر با شما یگم خانه زمین کوارتیر در کوبوشه در کامنت را پورا کردن نویسید که از کدام شهر از کدام ناحیه تا چند سومونه. ما البته کوشش میکنیم که با شما پیشکش کنیم. مگذاریم با 11 خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در شهر دوشنبه در ناحیه فردوسی گفتگی صاحبشون. انیقتر معلومات نیست که کدام کوچه کدام محله، یعنی که فردوسی در کجاست، یعنی که عذر از خودشون میگیرن. آپشن 5 سوتیق زمین است که 3 در خانه کردگی میگه تیاره که ремонт دارد، ремонт سردنی، یک تا کلیدور دارد، آشخانه، حجرتخانه شم عادلنی هست، گردوانش پولنی خود محکم، درختان میوه دهنده و مثال آبشم قطعی سفید هست. فروخته میشد با نرخ 250,000 سومونی که میگه صاحبشون باز ارزان و معامله میکنه میگه جوش جای نغز میگه. بیشتر معلومات پورا با تلفن آدمانی خریدار باشند. واریانت های الیشی هم دارد، نگفتم با چی الیش میکنه. اگر شما بگم واریانت داره میتونین که در همین رقمشون پیشنهاد کنین و معلومات های پورا از خودشون در همین رقم مرمه. مگذاریم با 12 کوارتیر فروشی. 12 کوارتیر فروشی نوبتی ما دوستان هست قرار دارد در شهر دوشنبه در یکم سویتسکی. یک خانه کوارتیر است که در یکم اوشونه قرار دارد 30 کвадрати метр. ابسوه دارد، آشخانه، حجرتخانه، حمام، ترمیز یعنی که وانه عادلنی هست دوستان که با شرایط زندگیش تامین است، یعنی که ремонти خانه برای زندگی کردن 100% تیار است مدرن زندگی میکنین. فروخته میشد با نرخ 220,000 سومونی که باز ارزان و معامله میکنه میگه خانه فروش. فقط آدمانی خریدار در کره. با کدام شما اگر همین واریانت توغری رقمشون در پایین ویدیو است که میتونین بیشتر معلومات پورش از خودشون گیریم. شما اگر هم خالی کوارتیر فروشی داشته باشین که خانه زمینی یا که زمینی خالی یا که ماشین برای رکلام کردن برای فروختن، میتونین که صورتش قطعی معلوماتش در نمره ایمو واسه ما روی کنین. ما در ویدیو آینده یعنی که رکلام میکنیم فروش دم میمونیم. این بود که 12 تا خانه فروش داشتیم که پیشکش شما کردیم دوستان. تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.